салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғи имрӯзи 10 июни соли 2024 қарор дорам дар шаҳри Самарқанд дар хоҷагии бародарамон ҷонибекҷон ва ҳозир баъд аз навори мани боғи калони гелоси лапинс мегузарем ба навори боғи гелоси лапинсе ки нав шинода шудааст. Ҳозир мепурсем чӣ хел. Мана бинед, оби қатраги қатӣ шинодиян, оби қатраги қатӣ шинода шудааст ва об чакида истодааст. Мана бинед. ҷонибекҷон, ина ҳамин сол шинодед ме? ҳамин сол шинодед, аллакай нашунамош хуб аст. Ина калта када буридед аболои замин 30 сантиметр, 45 сантиметр монда буридем. Ина чӣ хел шумо формировка метед? ГГБ ми, КГБ, кадом намо? КГБ усулаш бен. КГБ ам ГГБ. ГГБ да, КГБш ГГБ. Ин чанд ба чанд шинодед инҷа? 4 ба 3. 4 ба 3. Ин дафъа 2 ба 4 буд, инҷа ба 3 ба 4 кардед. Яъне ки хатогии унҷа ислоҳ кардед. Акун ҳамун хатоги мо инҷа бо гашти такрор накардему, на 3 ба 4 ба кордем, мана ҳосил дореш, парваришаш ҳамеш дигар хеш. Дигар хел ин беҳтарин. Ина имсол зелёни аблеска намекунед, багмонам? Мекунед ме? Болоша мебуред оли? Бурем болоша. Боз барои заминро нағз самаранок истифода бурдан мобайнаш ба таги клёнка ба чӣ коридаги? Кадуми? Ин табачка. Кабачки. Кабачки. Ана бинед, бо мобайни ин ки 4 метр аст, мобайни қатори гелос, бо зери клёнка кабачки коридаги, тагин бам оби қатраги рафтагиме? Мана бинед ки аз замин бо анҷам фоида мебинанд. Мана бинед чӣ қадар гелосдорӣ калон кардаги. Шумо чӣ бакун бисёр гелосдор мебинед? Фоидаша дидагиме? Фоидаша дидем. Аз дигар боғҳо дида ин унумдореш нағз. Пулаш нағз. Фоидаш. ҳамдиёрони азиз, мана аз сухан аз заҳони луқмон ширин аст гуфтаги гап. Мана бинед фоида дорад гелос, бо ҳар намуд гелос не. Гелосеҳо тудаи акаи Рустам гелос 25 сомонӣ, гелоси лапинс гелос $2.5 рафтодааст. Мана инҷа бам шинондан имсол бо баъд аз 3 сол ин аз ин баҳра мегирад. ҳамдиёрони азиз, мана бинед, ёд гиред, ҳавасманд шавед. Шумо ҳам ҳамин хел гелозорҳо кунед, ба фурӯш бироред ва соҳиби пул шавед. Дар паноҳи худо бошед ҷонибекҷон. Ба шумо як ҷавон ташаккур, миннатдор.